салом тамошобинони азиз, нашри навбатии хабаррезаро бо хабарҳои синамоӣ ва фарҳангӣ манзуратон мегардонем. All creatures have an intuition, and I had an intuition to come here. филми коргардони ҷавони тоҷик Аниса Собирӣ оҳангҳои замони гумшуда дар ҷашнвораи филмҳои ҳуҷҷатӣ дар Итолиё беҳтарин дониста шуд. Ин офаридаи коргардони тоҷик миёни даҳҳо филм дар бахши акси беҳтарин пирӯз дониста шуд. Бояд гуфт, ки дар ин ҷашнвора филмҳои гуногуни таҷассумгари фарҳанги кишварҳои гуногун ба намоиш гузошта шуда буданд. Маълум аст, ки филми 45 дақиқагии оҳангҳои замони гумшуда як қисми лоиҳаи коргардони тоҷик Аниса Собирӣ дар бораи мусиқии Тоҷикистон аст, ки соли 2017 роҳандозӣ шуда буд. It wasn't just that this music was rhythmically, melodically and harmonically fascinating. офаридаи мазкур дар бораи сафар ба манотиқи дурдасти Тоҷикистон нақл мекунад ва бинандаро бо анъанаҳои фарҳанги қадимаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ошно мекунад. Ҳамзамон қисми дигари филм дар бораи навозанда аз Британияи Кабир Лео Абрахамс қисса мекунад. Наворбардори филм Алексей Везнос, муҳаррир Разван Барсети ва муҳандиси садо Шаҳринисо Яковлева мебошанд. ҷашнвораи байналмилалии филмҳои Локарно ғолибони имсоларо эълон кард. Лауреати имсола филми коргардон Эдвин таҳти унвони «Ман қасос мегирам, дигарон бошанд, нақд пардохт мекунанд» ҳисобида шуд. ҷоизаи коргардониро Абел Феррара ба даст овард. ҷоизаи асосӣ аниқтараш ҳайкалчаи Бабри Тиллои дар номинатсияи беҳтарин ҳунарпеша ба Анастасия Красовская тақдим карда шуд, ки мавсуф нақши асосиро дар филми Герда иҷро намудааст. коргардони филм Наталья Кудряшова ӯро дар сомонаи Инстаграм пас аз баррасии дархостҳои беш аз 1000 ҳунарпешаҳои ғайриҳирфаӣ пайдо кард. ҳайати доварони ҷашнвора якбора ба ду филми русӣ Герда ва драмаи Медеяи коргардон Александр Залдович ҷоизаҳо тақдим намуданд. тавре аз суханони аъзои ҳакамон бармеояд, филми Медея барои дар сатҳи баланди муосири филмбардорӣ ва барои муаррифии фоҷиаи Еврипид, ки дар сатҳи баланд инъикос ёфтааст, бо ҷоизаи кинофестивал мукофотонида шуд. инчунин дар ин баробар тозагӣ ва баландсифат будани филм, зебоии сохти манзараҳо, ки ба бузургии фоҷиавии матни аслӣ мувофиқат мекунад, ба назар гирифта шудаанд. офаридаи мазкур тафсири муосири афсонаи юнонии қадима буда, дар бораи занест, ки ба кунҷи танҳоӣ ва хиёнат оварда шудааст. нақшҳои асосиро Танатин Далакишвили ва Евгений Циганов бозидаанд. ҳамчунин ин офарида дар сомонаи иттилоотии Кинопоиск баҳри ҳаводорон дастрас карда мешавад. ҳунарманд Филипп Янковский барои нақши асосӣ дар филми Иван Денисович бо ҷоиза сарфароз гардонида шуд. офаридаи мазкур аз рӯи достони нависандаи рус Александр Солженицин гирифта шуда, дар таҳияи коргардон Глеб Панфелов рӯи пардаи синемо омадааст. ёдовар мешавем, ки синемо ҷашнвораи Локарно яке аз бузургтарин намоишҳои байналмилалӣ дар баробари Кан, Венетсия ва Берлин ба ҳисоб меравад. Почему она в меня стреляла? Андрей! 16 сентябри соли ҷорӣ дар сомонаи иттилоотии Кинопоиск намоиши мавсими дуюми силсила масҳакаи тахайюлии лоиҳаи Анна Николаевна оғоз меёбад. дар идомаи хати сюжаи ин қисмат дастаи полисҳои музофотӣ ба Москав мекӯчанд. дар байни онҳо Андрей Пажарский, ки нақши мазкурро ҳунарманд Антон Филиппенко бозидааст, пас аз ҳодисаи муноқишаҳои қисмати аввал дар қисмати дуюм низ нақш мебозад. тибқи сюжаи қисмати дуюм, роботи андроид, ки дар шуъбаи музофотии раёсати корҳои дохилӣ ҷойгир карда шудааст, зери ниқоби духтари муовини вазир хидматашро идома медиҳад. қисмати аввали филм соли 2019 наворбардорӣ шуда, пас аз танзим ва бандубаст нахустнамоиши он 26 марти соли 2020 ба роҳ монда шуда буд ва силсила филми мазкур 8 қисматро дар бар мегирифт. дар қисмати дуюми филм бошад продюсери эҷодӣ Дмитрий Нелидов, сценарионависон Дмитрий Лемешев ва Роман Непомняши саҳми худро гузоштаанд. ҳамчунин коргардонии онро Максим Пежемский бар уҳда дорад ва филм истеҳсоли ширкати филмофарии Средаи Россия мебошад. Пусть хамит, а вдруг у него пистолет, а вдруг еще хуже.
дар сомонаи иттилооти кинопоиск ролики таблиғотии силсила филми наве бо номи гумшуда падид омад. Филм дар таҳияи коргардон Вадим Перелман рӯй кор омада дигар филмҳои ӯ соҳиби чандин ҷоизаҳои синамоӣ ва дар ҷашнвораҳои бонуфузи ҷаҳон ширкат варзиданд. Дар филми мазкур ҳунарпеша Елизавета Янковская нақши асосиро иҷро кардааст. Сценарияи он ба қалами Павел Тетерский тааллуқ дорад. ҳамчунин дар таҳияи лоиҳаи ин филм продюсер Данила Шарапов ва киностудияи Медиаслова саҳми бориз гузоштаанд. бояд гуфт ки мавзӯи филми гумшуда ба офаридаҳои қаблан таҳия намудаи коргардон аз ҷумла силсила филми хиёнат ва драмаи «Маро бихаред» монандӣ дорад. инчунин соли гузашта филми драмавии дарси форсии коргардони мазкур дар синемо ҷашнвораи Берлин намоиш дода шуда сазовори баҳои баланд гардида буд. силсила филми гумшуда аз 4 қисм иборат буда дар бораи оилае қисса мекунад ки фарзанди гумшудаашонро пас аз интизориҳои зиёди 10 сол пайдо мекунанд. идомаи мавзӯи филмро ки рӯзи 9 сентябр дар сомонаи кинопоиск пешбинӣ шудааст метавонед тамошо намоед. синемо ҷашнвораи Сараева бузургтарин ҷашнвора дар ҷанубу шарқи Аврупо аст ки соли 1995 дар шаҳри Сараеваи Босния Герцеговина таъсис ёфтааст. фестивали аввал ҳангоми муҳосираи шаҳри Сараева аз 25 октябр то 5 ноябри соли 1995 баргузор шуда буд. ҳоло мо аз ҷанбасти ин синемо ҷашнвораи бузург ва саҳми коргардон Вим Вендерс дар рушди синемо баҳратон маълумот медиҳем. коргардони олмонӣ Вим Вендерс дар ҷашнвораи 27 Сараева ба гирифтани ҷоизаи асосии фестивали мазкур даст ёфт. коргардон филмноманавис, аксбардор ва продюсер Вим Вендерс пас аз 10 сол ба шаҳри Сараева бармегардад. соли 2011 ӯ бори аввал ба ин ҷо барои муаррифии филми ҳуҷҷатии инқилобӣ ки дар шакли CD омода шуда буд зери номи Пина ба ин ҷо ташриф меорад. дар ҳамон сол филми мазкур барои дарёфти ҷоизаи Оскар пешбарӣ шуда буд. бояд гуфт ки филмҳои дӯсти амрикоӣ, фазои болои Берлин ва ҳолати ашё шӯҳрати ӯро миёни алоқамандони синамои олмон баланд бардошт. инчунин филми дигари ӯ ки Париж, Техас ном дорад, соли 1984 дар ҷашнвораи бонуфузи ҷаҳон Кан ба гирифтани ҷоизаи асосии аниқтараш нахли тиллоӣ даст ёфта буд. дар доираи ҷашнвораи мазкур офаридаҳои коргардон Вим Вендерс барои ихлосмандони соҳаи кино дарс ва мактаби филмофарӣ ба ҳисоб мераванд ва тамошобинон метавонанд филмҳои таҳия намудаи ӯро тамошо намоянд. барномаи 32-юмини синемо ҷашнвораи Россия Кинотавр маълум шуд. ҷашнвораи мазкур бо намоиши филми мустанади «Дар мо дигарон намешаванди коргардон» Пётр Шепотиник оғоз мегардад. офаридаи мазкур дар асоси мусоҳиба бо Сергей Бодровихурдӣ ва Алексей Балабанов таҳия шудааст. ҳайати доварони озмуни асосиро ҳунарпеша Чулпан Хаматова роҳбарӣ намуда, дар он ҳунармандони бо таҷриба, сценарионависон, мунаққидону коргардонҳои шинохта доварӣ хоҳанд намуд. барои иштирок дар синемо ҷашнвора 104 филм фиристода шуд ки дар натиҷа 15 тои он ба барномаи асосӣ роҳ ёфтаанд. тибқи пешгӯиҳои коршиносон, филми хотимавӣ, драмаи муштҳоро кушодани коргардон Кира Коваленко аст ки гран-прии барномаи нигоҳи махсуси ҷашнвораи Канро соҳиб шуда буд. ҷашнвораи Кинотавр аз 18 то 25 сентябр дар шаҳри Сочи баргузор мешавад. хадамоти студияи Netflix дар бораи оғози наворгирии яке аз силсилафилми Россия ки Анна Каренина унвон дорад хабар дод. сценарияи филми мазкур аз рӯи романи нависандаи маъруфи рус Лев Толстой Анна Каренина гирифта шудааст. нақши асосиро дар филм ҳунарманд Светлана Ходченкова иҷро мекунад. таҳиягарони филм Валерий Фёдорович ва Евгений Никишев буда сценарияи онро Роман Кантор ва Марина Микулина навиштаанд. мавзӯи филм дар бораи як ҷомеашинос ва ҳамсари губернатори ояндаи Санкт-Петербург қисса намуда, ба гуфтаи таҳиягарон ҳаводиси шаҳри Москва, Санкт-Петербурги таърихӣ ва рӯзгори сахти сокинони деҳоти Россияро инъикос мекунад.